салом тамошобинони арҷманд, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи душанбе 31 март ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. ҳукумати Қирғизистон тасдиқ кард, ки чанд гузаргоҳро дар марзаш бо Тоҷикистон ба таври комил боз кардааст. Ба иттилои раҳбари хадамоти марзбонии Қирғизистон, гузаргоҳҳои Қарамиқ ва Бордодо дар марзи ноҳияи Олои вилояти Уш ва ноҳияи Мурғоби Тоҷикистон аллакай пурра боз шудааст. Қарамиқ, Бордобе чегара бекеттери иштеп жатат. Кулунду Кайрыгач чегара бекеттери машина транспорттук средстволор өткөн жок. Бир гана ошол жердеги чегарага жакын жайгашкан элдер Тажикстанга, Кыргызстанга өтүп жатат. Кызылбел азырынча жабык. Азыркы убакта сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Ошол сүйлөшүүлөр бүткөндөн кийин белгилүү болот. Бир тарап жабылгандан кийин азыр ошол сүйлөшүүлөрдүн негизинде ошол жердеги жашаган элдердин кайрылуусу да болду да. Тажик тараптан сөз кайрылуу болду. марзи Қирғизистон бо Тоҷикистон 11 январ баъди тирпаронии марзбонҳои ду кишвар баста шуд. Комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон дар посух ба пешниҳодҳо оид ба ворид кардани тағйирот дар қонуни интихоботи президенти мегӯяд, ки ин амр танҳо аз тариқи референдум имконпазир аст. дар ҳудуди Тоҷикистон ва дониши забони давлат аҷоми номзадҳо ба мансаби президент ин меъёри конституционӣ аст. барои ворид кардани тағйирот ба конституция бояд референдум шавад. ва ҳамихе тағйироти бояд намешавад маҷлиси намояндагон маҷлиси миллӣ референдум бояд шавад. пешниҳоди дафтари институти демократӣ ва ҳуқуқи инсони созмони амнияту ҳамкории Аврупо ин аст, ки дар банди 65 қонуни асосии Тоҷикистон тағйирот ворид шуда зарурати ҳатмии 10 соли охир дар кишвар будани номзади президентӣ аз байн бурда шавад. дар бозорҳои Тоҷикистон як ҳафтаи охир афзоиши қимати картошка мушоҳида мешавад. қимати ҳар килои ин ғизои аслии мардуми Тоҷикистон қариб 2 баробар афзуда ба 4 сомонӣ баробар шудааст. дар ҳоле ки ин вазъ муштариҳоро нигарон кардааст, тоҷирон аз гарон шудани қимати ин маҳсулот дар Покистон, кишвари аслии содиркунандаи картошка, ба бозорҳои Тоҷикистон шикоят мекунанд. сабаби қиматшавиш ҳамея ки нестаами чизака миёран 3 сом 70 тине да амуҷа хадаш мо ба ми миқдори 10 дирам монда ми чи бозор фурӯхтесим 3.80. Тоҷикистон низ кишвари истеҳсолкунандаи картошка ҳисоб мешавад, вале наметавонад эҳтиёҷи бозори дохилиро пурра қонеъ гардонад. дар Олмон ҳафтаи гузашта наврӯзи мардуми тоҷик ва форсизабонони дигари Аврупо таҷлил шуд. маросимҳои ҷашнӣ дар шаҳрҳои Берлину Ҳамбург бо ширкати гурӯҳи мусиқии Авасто доир гардиданд. дар маъракаи аслии идона рӯзи 26 март, ки бо ташаббуси сафорати Тоҷикистон дар Олмон дар сохтмони маркази фарҳангии Русия барпо шуд, даҳҳо тоҷикони муқими Аврупо ва ҳам меҳмонон ҷамъ омада дар базми идона иштирок карданд. гузориши видеоиро дар бораи ҷашнҳои наврӯзи Олмон аз сайти интернетии радиои Озодӣ, ҳамчунин шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам заминаи телефони ҳамроҳи худ пайдо кунед.